фурудгоҳи байналмилалии хуҷандро чанд сол пеш таъмиру бозсозӣ карданд то ҳам хидматрасонӣ беҳтар ва ҳам шумораи мусофирон бештар гардад. аммо масъулон 2 сол боз аз кам шудани муштариён ва коҳиши даромад гузориш медиҳанд. аз ҷумла фурудгоҳи байнулмилалии хуҷанд дар соли 2025 қариб 60 миллион сомонӣ ба ҳисоби ҳозира тақрибан 6 миллион доллар камтар фоида дидааст. масъулони фурудгоҳ коҳиши мусофирон ва теъдоди парвозҳоро аз сабабҳои асосӣ меноманд. қурбони алимардон, раиси фурудгоҳ, дар як нишасти матбуотии чанде пеш вазъро ба рақобат бо фурудгоҳҳои кишварҳои ҳамсояи тоҷикистон пайванд дод. Рӯши мардуми мо ҳама баромада мисолга мана қариб ки аймо кам мепаранд. Агар мисол берем, агар 18 та шаҳр ноҳия боша, агар ҳисоб китоб кунем, агар 5 дамо нест, уроти ба дамо аймо парвоз намекунад, худи мега айни нест, мисолга мана Зафарабод аймо парвоз намекунад, мисол мусофиро бису нестанд. Ман тарафна Исфара нест, мана мисол Кони Бодом нест, худи мана Ошиқалачам ҷом ай то тарафи Машо ҳама Ташкент, ҳама Ӯзбекистон, Самарқанд, ҳама баромада меранд. Хай ҳамеҷам шукр. Солае буд ки умуман парвоз намекардам. ҳамин фурудгоҳ дар соли 2024 низ дар муқоиса ба соли аз он пеш ҳудуди 100 миллион сомонӣ камомад доштааст. он вақт масъулони фурудгоҳ сабабро ба ҳодисаҳои моҳи марти соли 2024 дар толори Крокус Сити ҳолли Москав рабт доданд. мақомоти Русия дар пайванд ба он ҳодиса чанд зодаи Тоҷикистонро дастгир ва сафари муҳоҷиронро сахт кардаву ҳазорҳо нафарро бо баҳонаҳои гуногун аз ин кишвар ронданд. дар ҳоле ки мақомот далелҳои худро барои кам шудани даромад дар миён мегузоранд, шикоятҳо аз хадамоти фурудгоҳи хуҷанд низ кам набудааст. баъзе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар шарҳи як матлаби радиои Озодӣ дар ин бора навиштанд ки ба сабаби шадидтар шудани санҷиш дар фурудгоҳи хуҷанд парвозро ба воситаи кишварҳои ҳамсоя беҳтар медонанд. дар фурудгоҳ вуҷуди ин мушкилро тасдиқ карда гуфтанд, ҳоло санҷиши мусофиронро то ҳадди мумкин поин овардаанд. 13-14 фақат паспорт медиҳанд. ҳамаи райбайн будем. имрӯз фақат як ҷода паспорт мебинанд. охирон мисол паспорт мебинанд коргонои худи фурудгоҳӣ мебинанд, ҳақиқат амин мисол вай чипташон ба ҳамин туғри аст ё фамилияшон туғри аст, ҳамонро дида пешат мезананд метиҳанд. ба иттилои расмии фурудгоҳи байнулмилалии хуҷанд метавонад дар як сол ба 5 миллион мусофир хидмат расонад. дар ҳоли ҳозир аз 10 ҳиссаи ин тавоноияш ба кор бурда мешудааст. масъулони фурудгоҳ мегӯянд барои ҷалби ҳарчи бештари мусофирон таҷрибаи дигаронро хоҳанд омӯхт, аммо нагуфтанд ки барои коҳиши нархи билету боло бурдани сатҳи хидматрасонӣ омода ҳастанд ё не. чизе ки на танҳо фурудгоҳи хуҷанд, балки фурудгоҳҳои дигари Тоҷикистонро барои он пайваста танқид мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Бӯстон.